Дар охирин ҳафтаи рӯзи корӣ ва бо хулосаи хабарҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳон ман Шаҳлои Гулхоҷа шуморо аз студияи марказии Радиои Озодӣ ҳамроҳӣ мекунам. Дар барномаи имрӯз 25 май ин мавзӯъҳоро дорем. Оташсӯзӣ дар корхонаи дузандагӣ. Ин коргоҳ асосан барои қисмҳои ҳарбии Тоҷикистон курпаву рахти хоб ва либос омода мекунад. Ҳар шом ғизои ҳалол. Дар Амрико як муассисаи хайрия ба мардуми рӯзадори муҳтоҷ кӯмак мекунад, ки ифтори хуб дошта бошанд. Як рукни ислом хайр аст ва мо онро адо мекунем. Ва саргузаштҳои дур аз зиндагии кӯдакона. Марьями 10-сола ҳанӯз даҳшати ҷанг дар Ироқро фаромӯш накардааст, вале ба ояндааш хушбин аст. Ман орзу дорам, ки дар мактаб президентӣ дар шаҳри Ҳисор маро бидоранд, бихонам. Қабл аз зуҳри имрӯз бинои корхонаи дузандагии Суман дар шаҳри Душанбе оташ гирифт. Бо талоши кормандони идораи оташнишонии пойтахт аланга хомӯш карда шуд ва зарари расида сӯхторо ҳисоб мекунанд. Мирзонаби Холиқзод дар маҳалли оташсӯзӣ қарор дошт ва ин гузоришро фиристод. Корхонаи дузандагии Суман воқеъ дар кӯчаи Сафаралӣ Раҷабов дар маркази шаҳри Душанбе тақрибан дар соати 11:10 ба вақти маҳаллӣ оташ гирифт. Корхонаи Суман дар маркази Душанбе ҷойгир аст ва дар он барои артиш ҷиҳози рахти хоб ва либос медӯзанд. Ҳоло кормандони оташнишонӣ талош доранд, ки аз чанд паҳлӯ истода ин оташро хомӯш кунанд ва ин корхонаро ба яъне наҷот диҳанд. Оташнишонон бо 4 мошин ба ҷои ҳодиса расида, забонаи оташро, ки ба боми корхона печида ба дигар биноҳо таҳдид мекард, дар зарфи ним соат хомӯш карданд. Раҳбарияти корхонаи Суман ба Радиои Озодӣ гуфтанд, зарари ин оташсӯзиро маълум накардаанд. Дар корхонаи Суман ҳудуди 50 коргарон кор мекунанд. Бештари онҳо зан ҳастанд. Мақомот гуфтанд, бар асари расиши ноқилҳо сӯхтор ба вуҷуд омадааст. Раиси Бонки Миллии Тоҷикистон умедвор аст, ки вазъи ду бонки бузурги гирифтори мушкил беҳтар мешавад ва онҳо дигар бора қодир ба иҷрои масъулиятҳояшон дар назди муштариён хоҳанд буд. Ҷамшед Нурмуҳаммадзода дар ин бора 25 май дар парлумон зимни қабули ду қонуни марбут ба бонк суҳбат кард. Ӯ гуфт, Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк иҷрои барномаҳои солимгардониро идома медиҳанд ва барои он ба ҷалби сармояи хусусиву хориҷӣ шурӯъ карданд. Ду бонки бузург, ки садҳо ҳазор муштарӣ доранд, моҳи декабри соли 2017 ба мушкилоти молӣ гирифтор шуданд ва ҳукумат барои наҷоти онҳо аз вартаи муфлисӣ беш аз 3 миллиард сомонӣ сармоягузорӣ кард. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Рӯзи 25 май муовини вазири корҳои хориҷии Кореяи Шимолӣ Ким Кай Гван гуфт, ки кишвараш дар ҳар ҷое ва дар ҳар шароите омода аст масъалаҳои мавҷударо бо Амрико ҳаллу фасл кунад. Як рӯз пеш аз ин президенти Амрико Доналд Трамп мулоқоташ бо раҳбари Кореяи Шимолӣ Ким Чен Унро, ки мебоист 12 июн дар Сингапур доир гардад, лағв кард. Ҳатто маъви озмоишгоҳи ҳастаии Кореяи Шимолӣ воқеъ дар минтақаи Пунгайри мавқеи Амрикоро тағйир надод. Мақомдорони Кореяи Шимолӣ ба хабарнигорон иттилоъ доданд, ки ҳангоми таркиш ҳеҷ сирояти маводи радиоактив ҷой надошт ва муҳити зисти минтақа ҳам таъсири манфӣ надоштааст. Моҳи Рамазон барои мусулмонон моҳи корҳои хайр ва гирифтани дасти муҳтоҷон аст. Созмони Имдоди Исломии Амрико ҳоло дар чандин шаҳри кишвар ба мардуми муҳтоҷи кӯмак ғизо тақсим мекунад. Созмони мазкур дар шаҳри Александрия қароргоҳ дорад ва дар 40 кишвар ба корҳои хайрия машғул аст. Хайри ин созмон дар моҳи Рамазон зиндагии баъзе аз мардуми камбизоатро осонтар кардааст. Дар ин ҷо дар маркази исломии дар Алҳиҷраи Вирҷиния Малика Абумареки марокашӣ мегӯяд, маводи ғизоӣ, ки масҷид тақсим мекунад, кӯмаки бузурге барои 5 узви оилааш аст. Хушҳолам, ки ба мо биринҷу равғану шакар медиҳанд. Дӯстони муҳтоҷи ман ҳам аз ин ғизо баҳра мебаранд. Афроде, ки аз ин ҷо хӯрок мебаранд, аз Амрикои Лотинӣ, паноҳандагон аз Ироқу Сурия ҳастанд. Аксарияташон аз Сурия ҳастанд. Воқеан ғамангез аст, вақте мебинӣ сарвари хонавода коре намеёбад. Баъзе аз афроди таҳсилкарда ба сахтӣ кор меёбанд, ки барои хона ғизо бихаранд. Қабл аз Рамазон ихтиёриёни Имдоди Исломии Амрико маводи хӯрокаро дар ин анбор дар Вирҷиния ҷамъ карданд. 1000 қутӣ ба мардуми ғайримусулмон дар Вашингтон тақсим шуд. Мо воқеан байни мазҳабу оин ва ранг фарқ намегузорем. Қуттиҳое ки ин ҷо ҷамъ шуд, дар Рамазон ба хонаводаҳои пайрави адёни гуногун тақсим мешаванд. Баъзеҳо ин ҷо фақат барои кӯмак меоянд. Аз кӯмак ба инсонҳо эҳсоси хуб дорам, бахусус дар моҳи Рамазон, ки мо бояд беҳтарин инсон бошем. Як рукни ислом хайр аст ва мо онро адо мекунем. Ҳано бен Содиқ барои кӯмак дар ин ҷо аз роҳи дуре омадааст. Мо аҳли хонавода тасмим гирифтем, ки 5 соат роҳро тай карда ба ин ҷо биёем, то коре кунем, ки дар зиндагии рӯзмарраи инсонҳо асари мусбате гузорем. Тури Содиқ барои ин кӯмакҳо дуои хайр мекунад. Аз Имдоди исломӣ барои ин ғизояш сипосгузорам, ки ба ману хонаводаам, бахусус дар моҳи Рамазон, кӯмаки зиёд мекунад. Ҳангоми ифтор, ба гуфтаи Тури Содиқ, хӯроке ки мегиранд, иловае дар дастурхони шомгоҳии онҳост. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Додгоҳи Аврупои ҳуқуқи башар ба ҳукумати Русия амр додааст, барои поймол кардани ҳуқуқи як зодаи Тоҷикистон ба ӯ 7500 евро товони молӣ бипардозад. Ба гуфтаи додрасон, мақомоти хадамоти муҳоҷирати Русия Олимҷон Маиновро 4 соли пеш дастгир карда ва ӯро 2 сол беасос дар боздоштгоҳ нигаҳ доштаанд. Маинов аз ин рафтори ҳукумати Русия ба додгоҳи байналмилалӣ шикоят бурдааст ва ҳамкорам Тоҳири Сафар ҷузъиётро аз вакили дифои Олимҷон пурсид. Тоҳир, салом. Додгоҳи Аврупоӣ ба кадом далелҳо ҳукумати Русияро дар нақзи ҳуқуқи зодаи Тоҷикистон гунаҳгор донистааст? Шаҳло, воқеан дар ҳукми додгоҳи аврупоӣ, ки 10 рӯз пештар содир шуд, омадааст, мақомоти Русия бе ҳеҷ асоси қонунӣ Олимҷон Майниви 51-соларо 2 сол боз дар боздоштгоҳ нигаҳ доштанд, ки ва ба ин восита ҳаққи ӯро зери по карданд ва бояд товони ин ноҳақиро бипардозанд. Айни замон боздошти Олимҷон Майнов дастгир кардани ғайриқонунӣ бо қасди истирдоду ихроҷ номида шудааст, ки ба гуфтаи додгоҳ нақзи аҳдномаи ҳифзи ҳуқуқи инсон ва озодиҳои бунёдӣ ба ҳисоб меравад. Додгоҳи аврупоӣ ба ин хулоса омадааст, ки боздошти Олимҷон Майнов дар умум ғайриқонунӣ буд, чун мақомоти Русия барои иҷрои амри ихроҷи ӯ ҳеҷ тадбири лозимӣ наандешиданд. Ва дар ҳукмам омадааст, ки ягон чораи ягона чора ирсоли чанд нома ба сафорати Тоҷикистон буд. Айни замон мақомот фақат як расмиётро иҷро карданд ва сарфи назар аз он ки фарди шикояткунанда шаҳрванди Тоҷикистон ҳам набуд. Олимҷон Майновро соли 2014 дар шаҳри Санкт Петербург бо иттиҳоми оворагардӣ дастгир карда ва хостанд, ки ӯро ба Тоҷикистон ихроҷ кунанд. Хуб, Тоҳир, ҳукми додгоҳи аврупоӣ ба нафъи зодаи Тоҷикистон аз кадом ҷиҳат муҳим аст? Аз ин ки товони молӣ мегирад ё чизи дигар? Ва воқеан, Шаҳло, мо ин суолро аз Олга Сейлова, вакили дифои Олимҷон Майнов, ҳам пурсидем ва ӯ гуфт, ки аҳамияти ҳукми додгоҳ танҳо дар товони молӣ нест, балки ёдраси дигар ба мақомоти Русия аст, ки боздоштҳои ғайриқонунӣ ва тӯлониро бас кунанд. Дар Русия солона даҳҳо муҳоҷир, аз ҷумла муҳоҷирони тоҷикро боздошт мекунанд ва онҳоро моҳҳову солҳо дар боздоштгоҳҳо нигаҳ медоранд. Ва ба Радиои Озодӣ ҳам чанд муҳоҷир аз дохили боздоштгоҳҳо муроҷиат карданд, ки дар хонаҳои тангу торике дар шароити бад моҳҳо зиндагӣ карданд. Ва ба гуфтаи вакили дифои Олимҷон Майнов, боздошти ҳар муҳоҷир ё ҳар нафари дигар бештар аз 2 моҳ беасос маҳрум кардани инсон аз озодӣ ба ҳисоб меравад ва мухолифи қонунҳои байналмилалӣ дар бораи ҳуқуқи инсон аст. Хуб, фаҳмо. Тоҳир, дар додгоҳи аврупои ҳуқуқи инсон оё айни парвандаҳои дигар ҳам ҳаст? Вакили дифои Майнов ба мо гуфт, ки ду парвандаи дигарро ҳам бо чунин шикоят ба додгоҳи аврупоӣ фиристоданд. Ҳарчанд онҳо шаҳрвандон ё зодагони Тоҷикистон нестанд, аммо дар гузашта додгоҳи аврупоии ҳуқуқи инсон шикоятҳои чандин шаҳрванди Тоҷикистон аз ҳукумати Русияро ба баррасӣ гирифт ва мақомоти Русияро дар помол кардани ҳуқуқи онҳо гунаҳкор донист. Аз ҷумла дар нақзи ҳуқуқи Маҳаммадрӯзӣ Искандаров, раиси ҳизби Демократ, ки аз Москав ба таври асроромез ба Душанбе оварда шуд ва ҳоло дар зиндон аст. Додгоҳ чанд сол пеш ҳукм кард, ки боздошту фиристодани Муҳаммадрӯзӣ Искандаров мухолифи қонунҳои байналмилалӣ буд ва Русия бояд ба Искандаров даҳо ҳазор евро товон бипардозад. Ташаккур, Тоҳир, барои суҳбат. Бармегардем ба Тоҷикистон. Марьями 10-сола, ки пас аз даҳшати ҷанг дар Ироқ ба зиндагии осуда расидааст, ҳанӯз ҳам лаҳзаи кушта шудани волидайн ва бародару хоҳаронашро дар ёд дорад. Аз хонаводае бо 5 фарзанд дар ҳамлаҳои Ироқ танҳо Марьям зинда монду моҳе пеш ба Тоҷикистон баргашт. Ӯ майл надорад бо атрофиён дар бораи саргузашти талхи худ зиёд қисса кунад. Аз гузориши ҳамкорони мо, ки ба аҳволпурсии Марьям рафта буданд, дида мешавад, ки ёдоварӣ аз он рӯзҳои даҳшатнок барои ӯ бисёр сахт аст. Пас аз як моҳи бозгашт аз як урдугоҳи паноҳандагони Ироқ, зиндагии Марьями 10-сола дар манзили бобояш дар Тоҷикистон ба куллӣ тағйир кардааст. Саҳар мехезам, ҷугора ҷамъ мекунам, баъд тухм мепазам барои ира. Марьям ба ин зиндагии осуда пас аз даҳшати бомбафканӣ дар шаҳри Мавсили Ироқ расидааст, ки дар он ҳамлаҳо дар 2 соли пеш волидайн ва бародаронашро аз даст дод. Мо ҳама мо дар хона будем, барои мо дар параҳат будем. Якум бор зад ачаву хоҳар мурдан дидамшон. Мо ҳама мо ранг чидем. Дидим бор зада, баъд ҳамаи хоҳарон мурдан, барое ки ва ё дар як комнатаи дига будам, дар як комнатаи дига. Марьям пас аз ин даҳшатафканӣ дигарбора ҷасади падару модар ва додарону хоҳарашро надид. Ҳамунҷа дар ҳуч карданд, бурдан дар як чӣ монданам, дар як хона. Баъд дар хона дар ухали столчае ки куча калиска дорам, ам халида. Баъд амунҷа мана як хона овардан, обши барои гулакҳо. Анамунҷа да чӣ шид, баъд пом соз шид. Ин суҳбати Марьям аз урдугоҳи кӯдакони бесарпаноҳ дар шаҳри Бағдоди Ироқ аст, ки пас аз ҳамлаҳо болои Мавсил кӯдакони наҷотёфтаро ба он ҷо интиқол доданд. Марьям барои наҷоти ҷонаш аз ин даҳшати ҷангу сарсониҳо дар урдугоҳ аз хонаводаи волидонаш бо як муроҷиати видеоӣ имдод хост. Ами хел нишон додан, гап назадам. Баъд дуюм бор баъд гап задам. Ҳамҷа да айму телефони ҳаму хатичошон гап задам, баъд бобома ёфтам. Пас аз гуфтугузорҳои чандмоҳа, моҳи гузашта Марьямро бо кӯмаки Салиби Сурхи байналмилалӣ аз Ироқ ба Тоҷикистон оварданд. Ва чун ба Тоҷикистон расид, хотироти рӯзҳои сахти пушти сар кардааш ба орзуҳои ояндааш табдил шуд. Ман калон бишам, хум тахта бишам, барое ки дар уҷа ачав дадам ҳамашон мурдан, ранг будан, уҷа дар ягон духтар набуд. Маҳмадраҳим Шоев, бобои Марьям, талоши таҳияи асноди шахсияти ӯро дорад, то набераи ятимгаштааш дар мактаб таҳсил кунад. Наберае, ки ҳанӯз алифбои тоҷикиро балад нест, аммо талоши омӯхтанро аз худ нишон медиҳад. Ман орзу дорам, ки дар мактаби президентӣ дар шаҳри Ҳисор маро бидоранд, бихонам. Табобати захмҳои ҷисму равонии Марьям ҳанӯз идома дорад ва наздиконаш мутмаинанд, ки дар кӯтоҳмуддат комилан шифо хоҳад ёфт. Аммо захми аз даст додани кулли хонаводааш шифо хоҳанд ёфт ва ё не, ҳанӯз маълум нест. Ва мақомоти шаҳри Душанбе дар гузашта барои баланд бардоштани фарҳанги шаҳрнишинӣ ва тоза нигоҳ доштани кӯчаҳо сокинонро ташвиқ мекарданд, ки барои партоб қуттиҳои муқарраршударо истифода кунанд. Вале бархе аз партовгоҳҳои замонавие, ки дар кӯчаҳои пойтахт насб шуда буданд, ҳоло валангоранд. Аммо аз ҳама аҷибаш ин аст, ки сатилҳои қисме аз онҳо ғайб заданд. Ин сатилҳо ба кӣ дар кор шудаанд, ҳамкорам Шодмони Ятим муайян кард. Ҳастанд ҷавонҳое, ки мо мебинем, гап мезанем, сателҳоро гирифта мезананд, пачах карда аз қутиҳо берун мепартоянд. Мо гап мезанем, вале онҳо хола ба кори худат овора шав, кори худатро кун, ба мо кора набошад гуфта, ҳамин хел ба мо суханони вай медиҳанд, гап мезананд. Гунафша Аҳмадова, ки кӯчаҳои шаҳри Душанберо тоза мекунад, на танҳо шоҳиди бадрафтории бархе ҷавонон мешавад, балки баъзан сателҳои қуттии партовҳоро дар ҷояш пайдо намекунад. Масъулине, ки инро нигоҳ мекунанд, бояд сари вақт сатили инро монанд, чунки мо шаҳри оботу зебо дорем, мардум партов мепартоянд, ҳама ифлос мешавад. Масъулони нигаҳдории роҳҳо мегӯянд, бо вуҷуди он ки қуттиҳои корношоямро онҳо иваз мекунанд, сатилҳои дохилашро баъзе сокинон медузданд. Албатта, дуздидан ва ё вайрон кардани моликияти ҷамъиятӣ, аз ҷумла ҳамин сатилҳои қуттиҳои партоб низ ҷиноят аст ва мо ҳам умед мебандем, ки ин гузориш дар рафтори сокинони харобкор таъсир мегузорад. Барномаи имрӯзи мо анҷом ёфт, вале вебсайти Радиои Озодӣ ва Озодӣ Видео Ютуб дар хидмати шумост. Хабарҳои моро пайгирӣ кунед. Барои шумо истироҳати хуб мехоҳам ва дар ҳафтаи нав шуморо мунтазирам.